ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Диего Лопес гуфт ки агар Волкановскиро манъ карда чемпион шавад, пас зидди киҳо ҷангидан мехоҳад. шумо маро медонед, ман ҳамаи муҳорибаҳоро қабул мекунам. агар гӯянд ки боз як муҳорибаи дигар зидди Волкановский мегузаронӣ, пас ман розӣ мешавам. ман рад намекунам, чунки Волкановский легенда аст ва ҳамаи чизро медонанд. лекин ман зидди Мавсар Евлоев реванш гузаронидан мехоҳам. агар Лерон Мёрфиро диҳанд, пас ӯ низ рақиби хуб аст. ба ақидаи ман, агар ту чемпион бошӣ, ту бояд барои муҳориба зидди касе ки набошад розӣ шавӣ, гуфтааст Лопес. хотиррасон мекунем ки дар ташкилоти UFC Диего Лопесро танҳо Мавсар Евлоев ва Александр Волкановский шикаст доданд ва аллакай рӯзи 1 феврал дар турнири UFC 325 Лопес бо Волк реванш мегузаронад ва ин барои ӯ имконияти хеле калон аст, чунки ҳам реванш гирифта метавонад ва ҳам чемпион шуда метавонад. ба фикри шумо ӯ чемпиони нав шуда метавонад ё ин ки Волкановский боз ӯро манъ мекунад? мураббии Дрикус Дуплеси Морне Висер гуфт ки дар мағлубияти шогирдаш зидди Ҳамзат Чимаев кӣ гунаҳгор аст. мо барои ҷанг зидди шахсе ки ҷангидан намехоҳад омода набудем, чунки Ҳамзат бо мо ҷангидан намехост. агар мо медонистем ки ӯ танҳо ҳамин корро мекунад, пас мо дигар гуна омода мешудем. мо зарбазаниро тамрин намекардем, танҳо гӯштинро тамрин мекардем. вақте ки Ҳамзат Дрикусро дар замин идора мекард, ӯ тамоман ҷангидан намехост ва довар бояд ки чанд маротиба муҳорибаро манъ карда онҳоро дар стойка ҷанг мемонд, лекин ӯ ин корро накард. мо аллакай бисёр чизҳоро ёд гирифтем ва дафъаи дигар мо ӯро шиканем. Ҳамзат дар стойка зидди Дрикус тамоман шанс надорад. зидди Дрикус дар клинч тамоман шанс надорад. ягона шанси Ҳамзат моро дар замин идора кардан аст ва ин ягона чизе ҳаст ки мо бояд ислоҳ кунем, гуфтааст ин мураббӣ. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев дар турнири UFC 319 Дрикус Дуплесиро тамоми 5 раунд дар замин идора карда ғалаба ба даст овард ва ҳамин гуна чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. ва чӣ гуна ки мебинем дастаи Дрикус ният доранд ки бо Чимаев реванш гузаронанд. легенда ҷангори пешинаи вазни сабуки UFC Дастин Порие дар муҳорибаи Ҷастин Гейҷи зидди Пэдди Пимблет прогнози худро дод. биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Ҷастин ӯро фавран шикаст медиҳад. Гейҷи дар муҳорибаҳои 5 раунда иштирок кардааст. ӯ дар муҳорибаҳои вазнин иштирок кардааст. барои Пэдди Гейҷиро дар стойка манъ кардан хеле душвор мешавад ва ман боварӣ надорам ки ӯ Гейҷиро ба замин афтонида метавонад. аз ҳамин сабаб Пэдди маҷбур мешавад ки дар стойка ҷангад. Пэдди бояд ки дар давоми 25 дақиқа интизоми худро нигоҳ карда тавонад, масоҳаро нигоҳ дошта тавонад ва лаҳза барои зарба задан интихоб кунад. лекин ҳатто дар чунин ҳолат Гейҷи риск карда ба пеш меравад, чунки зарбаҳои ӯ вазнинтар аст ва ба ӯ танҳо як зарбаи дақиқ дар кор аст. ва зидди Гейҷи тамоми 25 дақиқа аз масоҳаи дур кор кардан душвор аст. Пэдди Чендлерро шикаст дод, лекин барои Майкл ин чандум мағлубияти пайдарҳам буд. шояд Чендлер танҳо барои пул кор кардан баромад. албатта Пэдди ҷангвари хуб аст, лекин ман дидагӣ нестам ки ӯ ягон ҷангвари ҷиддиро шикаст дода бошад. агар ки ӯ Гейҷиро шикаст дода тавонад, пас ман ба ӯ бовар мекунам, гуфтааст Порие. ва дӯстон, дар ҳақиқат қариб ҳама рақибони Пимблет дар ташкилоти UFC зидди ӯ баъди мағлубият баромада буданд ва Гейҷи аввалин рақиби ӯст ки баъди ғалаба зидди Рафаэл Физиев мебарояд. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 24 ба 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад. аммо пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. барои ҳамин ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA бохабар бошед. то боздид дӯстон.